Salom Rafqan afsaron. баҳри пешгирӣ ҷинояту ҷинояткорӣ прокурори ҳарбии гарнизони суғд подполковники адлия бахтиёр шарифзода ба қисми ҳарбии 3501 қушунҳои дохилии вазорати кӯрҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ташриф овард. зимни суҳбат ба сарбозону афсарони қисми низомӣ афзуд ки ҳимояи марзу бӯми кишвар вазифаи аввалин дараҷа барои ҳар як афсар ва сарбози низомӣ ба ҳисоб меравад. ӯ қайд кард ки дар 6 моҳи соли равон 85 ҳолати қонуншиканӣ аз ҷониби хизматчиёни низомии қисму воҳидҳои ҳарбии гарнизони суғд ба қайд гирифта шудааст ки нисбат ба ҳамин даври соли гузашта 20 адад зиёд мебошад. ҷиноятҳои содиршуда асосан суистифода аз ҳокимият ё мақоми хизматӣ, баромадан аз ҳадди ваколатҳои мансабӣ, худсарона тарк кардани хизмати ҳарбӣ ё фирор, саркашӣ аз вазифаҳои хизматӣ ва ғайраҳоро ташкил медиҳад. ӯ нигаронӣ аз ҳолати қисму воҳидҳои ҳарбӣ намуда гуфт ки реҷаи рӯз ба таври дахлдор риоя нагардида ҳаяти шахсӣ дар давоми рӯз ба таҳсил ва меҳнат пурра ҷалб намешаванд ки оқибат ба содир шудани ҷиноят аз ҷониби афсарону сарбозони қисмҳои низомӣ ё хизматчии давлатӣ оварда мерасонад. дар ин раванд қайд кардан ба маъмур аст ки ҳолати дигари ташвиҳовар дар қаламрави гарнизон ин содир шудани ҷиноятҳои коррупсионӣ ва хусусият коррупсионӣ доштан мебошад ки рӯз аз рӯз зиёд шуда истодааст. алахусус ҷиноятҳои аз омӯхткунӣ ва ё исрофкории моликияти давлатӣ. оқибатҳои содир намудани ин категорияи ҷиноят дар қувваи мусаллаҳ боиси паст шудани омодагии ҷангии ҷузу томҳо, саривақт иҷро нашудани вазифаҳои гузашташуда дар назди ҳайати шахсӣ ва дигар оқибатҳои ногувор мегардад. аз ин лиҳоз ҳар як хизматчии ҳарбӣ ҳангоми иҷрои вазифаҳои хизматӣ бояд бо дарки ҳисси масъулият ва покиҷона амал намуда ҳамавақт манфиатҳои давлатро аз манфиатҳои шахсии худ боло нигоҳ дорад. ҳодисаи фавти хизматчиёни ҳарбӣ имрӯз ҷомеаро ба ташвиш овардааст, гуфт прокурори ҳарбии гарнизони суғд. ӯ ёдовар аз он шуд ки баъзе аз хизматчиёни ҳарбӣ дар давоми иҷрои вазифаҳои хизматӣ қоидаҳои муносибат бо силоҳро риоя намекунанд ки он оқибати нохушро ба бор меорад. бахтиёр шарифзода подполковники адлия прокурори ҳарбии гарнизони суғд дар идомаи сафари корӣ бо ҳайати шахсии шифохонаи ҳарбӣ қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии ҷумҳурии тоҷикистон вохӯрӣ намуда доир ба шумораи гирифторони коронавирус, сатҳи ҷинояткорӣ ва терроризм экстремизм ҳарф зад. афзуд ки аз оғози пайдоиши вируси COVID-19 дар байни ҳайати шахсии хизматчиёни ҳарбии гарнизони суғд 104 нафар ва дар байни ҳайати шахсии раёсати қушунҳои сарҳадии кумитаи давлатии амнияти миллии кишвар 50 нафар бо нишонаҳои фишорбаландӣ, душворшавии нафаскашӣ ва дигар нишонаҳои бемории коронавирус муроҷиат намуданд ки то ин дам шифо ёфтанд. дар байни ҳайати шахсии вазорати мудофиа бошад 27 нафар, гвардияи миллӣ 12 нафар, қисми ҳарбии 3501 10 нафар, ҳолатҳои фавқулода 6 нафар, аз шумораи умумӣ 39 нафар аст афсар, 9 нафар прапорщик, 55 нафар сарбоз, аз ҳамаин 58 нафар бо бемории бронхит, илтиёби шушая ба фикр меомад, 33 нафар пневмония, 13 нафар бо бемории сироятии коронавирус ки дар ҷузъи томҳои гарнизони суғд маъмури табобат қарор гирифтанд, аксарияти онҳо шифо ёфтанд. дар охир чиро гуфтанием ки мо хизматчии ҳарбӣ, алахусус хизматчии ҳарбии госпитали ҳарбии қушуни сарҳадӣ кӯшиш ба харҷ диҳем ки аввал сарбозоне ки мода муроҷиат мекунанд тамоми қувваамона сафарбар кунем, беморҳо шифо биёбанд. хумонам алахусус барои пешгирии бемории коронавирус аз ниқобҳои яккаратта истифода кунем, маҳалҳои безаргардонӣ истифода кунем, дуюм ба испандул ва дигаре ки пешбинӣ шудагӣ истифода кунем ки боиси бигем суръатёбии бемории коронавирус нашавад. дар идома бо ҳайати шахсии шифохонаи ҳарбӣ суҳбати озод намуда аз мушкилоти ҷойдошта пурсон шуд. шавкат тошов аз мушкилоти надоштани хонаи истиқомати ҳарф зада гуфт ки баланд будани нархи иҷорапулӣ ва кам будани музди меҳнат яке аз мушкилоти асосии ӯ ба ҳисоб меравад. мо ба мин 300 чанд фунт барметиҳам плата метиҳам ки ҳавам бо вақташ ба наметиҳам, як моҳ метиҳам, як моҳ наметиҳам. хулоса агар илоҷаш бошад ки моно ям хона ки таъмин кунам, замин ки таъмин кунам ки мо барои оянда бароям хизмат замон додам. шумо шартномавӣ кор мекунед? Не, ман хизматчии ҳарбӣ, хизматчии ҳарбӣ, капитан Тош.
подполковник адлия прокурори ҳарбии гарнизони суғд дар ҷавоб гуфт ки тибқи меъёри қонунгузорӣ масъалаи мазкур дида ва баррасӣ хоҳад шуд. дар идомаи сафари кори бахтиёр шарифзода подполковник адлия аз госпитали ҳарбии гарнизони суғд дида намуда бо ҳайати шахсӣ мулоқот доир намуд. масъалаи ҷинояту ҷинояткорӣ қонуншакании хизматчиёни ҳарбӣ даст задан ба амалҳои коррупсионии ин ниҳод масъалаи дигари суҳбат буд. бахтиёр шарифзода нигаронӣ аз амалҳои ғайриқонунии кормандони госпитали ҳарбии гарнизони суғд намуда гуфт ки баъзе аз нафарон даст ба амалҳои коррупсионӣ зада шаъну шарафи ин ниҳоди давлатиро паст мезананд. мо госпитале дорем ки тамоми шароитош муайян, тамоми имкониятро дорем барои хулосаи ниҳоии мутахассисои бигем яхай тандурустӣ бигем хато намекунем. мо бемора ёки хизматчӣ агар рӯӣ мекунем 400 километр аз ҳудуди гарнизон берун я хавфи حال اون که خلاصی سر متخصصای ولایتی همشون گرفتیم تصدیق شدگی هم تشخیص شد. یکی از سبب‌های این شورش نمی فرمون وزیر مدیر وابسته به این خود خدمتچی‌های به مرکز تیبی جوازات مدافع صدور شده جنایت در جریان خدمتچی حربی ختم میشه. نقطه شأن شهر خدمتچی حربی بودی گارنیزون پس زدی. سوال تندرستی دستگیری کردن نکنه. در این وقتی بیماری سیریاتی اپیدمیوکاتی هر روز ما دستگیری کردیم. ایروزی ما ماهگیمون فقط موقع نمی‌خونه. شما باشین бабовари шаҳрвандон медем бо рӯи қаллубӣ даст ба ҷинояту коррупсионӣ мезанем. набудани автомошини санитарӣ мушкилоти дигари госпитали ҳарбии гарнизони суғд ба ҳисоб меравад. ин ниҳод дорои як автомошини хизмати санитарӣ буда он ҳам фарсуда шудааст. ба гуфти намояндагони госпитали ҳарбӣ бояд 3 автомошина дар ин марказ барои хизмат равона мешуд. масъалаи дигар оид ба мушкилоти соҳа дар суҳбати озод баррасӣ гардид. бахтиёр шарифзода подполковники адлия гуфт ки ҳар як масъалаи пешниҳод шуда баррасӣ гардида роҳи ҳалли худро пайдо хоҳад кард. доир ба вазъияти ҳолати қисмҳои низомӣ, беморони госпитали ҳарбӣ ва захираҳои зимистонгузаронӣ дар гузоришҳои минбаъда иттилоъ хоҳем дод. гузориши Сайд Мухтор Сейданвар, Файзуллохон Обидов барои барномаи иттилоотӣ хабар.